Кадом бадбахти русиёе будааст, чунон як гапҳои бешармӣ, беҳаёна дар дохили ҳамин сабташ вуҷуд дорад. Боз тамоми он касоне ки дар атрофи ҳамон ҳофиз ҷамъ шудагӣ аст, ҳамаи онҳо бо тамоми овоз бо дастгирӣ кардистанд. Бовар кунед, вай ама талаффуз карда наметавонам. Бениҳоят гапи қабеҳ. Ана ҳамин гуна касетаҳо дар хонаи мо шумо садо медиҳад. Ин суратҳои яҳудиҳое ки ҳар рӯз шикори мусалмон мекунанд, ки болои хонаи мо шумо қарор доранд, инҳош кифоят накарда буд, ки боз ин садоҳои хеле нохуба дар хонадони мо шумо садо медиҳанд. Хонаи мусалмон, хонаи одами мусалмон бояд ки чӣ дошта бошад? Хонаи одами мусалмон бояд ки сурати Каъба дошта бошад. Дар хонаи одами мусалмон бояд ки сураи Ояталкурсӣ бошад. Дар хонаи одами мусалмон бояд ки Қуръон аз болои ҷевадон раҳбари хона гузошта шидагӣ бошад, на сурати ин актиёрҳову ин бозингарҳое ки дар киноҳо мо шумо мебинем, ки онҳо дар давоми ҳамин 3 соате ки кино меравад ё 2 соате ки кино меравад, бо чандин зан дар ҳамун дохили кино аллакай зино мекунанд. Ҳамонҳоро бо мо шумо болои хона ҷо кардем. Бовар кунед, аз ин да бадбахтӣ нест. Бовар ки ҳаё инсон бояд шарм кунад, ки нахоҳ дар хонаи мусалмон сурати кофир бояд ки гузоштагӣ бошад. Кани шумо як гузар кунед, ҳамин давлатҳои куфр рафтаву тамошо кунед, дар кадом хонаи кофир Қуръон аст, дар кадом хонаи кофир сурати Каъба гузоштагӣ аст, дар кадом хонаи кофир сураи Ояталкурсӣ гузоштагӣ аст. Чаро мо тақлиди онҳо мекунем? Чаро онҳо тақлиди мо намекунанд? Чаро мо либоси онҳоро мепӯшем? Чаро онҳо либоси моро намепӯшанд?